аз 10 масҷиди калонтарини рӯи дунё чизе шунидаед ва ё шунидаед ки 10 масҷиди калонтарини рӯи дунё дар куҷоҳо қарор дорад? Муҳимаш ин ки аз ин 10 масҷиди калонтарини рӯи дунё якаш дар Тоҷикистон ҷойгир аст. Ин як фахри мардуми Тоҷикистон аст ки дар топ 10 масҷиди калонтарини рӯи дунё як масҷиди Тоҷикистон ҷойи муайян дорад дар калонияш. Хулас, то охири видео бо мо ҳамроҳ бошед ва ҳама чизро хоҳед донист. умедворам ба шумо хуш бигзарад. Бо шумо ҳастам Ноҳид Муродов. салом алейкум, хуш омадед ба канали Life Teja. дӯстон азиз, дар канали мо обуна шавед ва аз видеоҳои ҷолиби мо бехабар намонед. видеоҳои мо зеби лайкҳои шумо. ҷумъа масҷид ҷойгир аст дар шаҳри Деҳлӣ. сохтмони пешурӯи Деҳлӣ ё ҷумъа масҷид дар давраи ҳукмронии Шоҳ Ҷаҳони як, подшоҳи империяи Моғол оғоз ёфт. номи ӯ бо туфайли сохтмони масҷиди боҳашамати Тоҷмаҳал бо фармони ҷаҳон ба таърих ворид шудааст. сохтмони ин масҷид соли 1650 оғоз ёфта ва соли 1656 дар муддати 6 сол ба анҷом расидааст. маҷмаи масҷид бо девори баланди сурх ба 4 манора иҳота шудааст. дар ин масҷид то 25 000 одам метавонад намоз хонад. масҷиди Шайх Зайд ҷойгир аст дар шаҳри Абу-Даби, Амурати Муттаҳидаи Араб. масҷиди Шайх Зайд на танҳо бо андозааш, балки бо зебогии аҷибаш машҳур мебошад. ин яке аз ороишоти асосии пойтахти Амурати Муттаҳидаи Араб шаҳри Абу-Даби мебошад. масҷид бо роиши дохилии худ касро ба ҳайрат меорад. барои ороиши биноҳо санги мармар ва дигар сангҳои ранга истифода шудааст. илова бар ин, дар ин ҷой бузургтарин ва бошукӯҳтарин лоиҳа ба ҳисоб меравад. майдони масҷид 22 000 метри мураббаъ аст. сохтмони масҷид соли 1996 оғоз шуда то соли 2007 анҷом ёфтааст. дар ин масҷид то 40 000 одам метавонад намоз хонад ва 4 манораи баландиаш 107 метрӣ дорад ва дар ин масҷид калонтарин қолини рӯи дунё партофтагӣ аст. масҷиди Ал-Солеҳ бузургтарин масҷид дар пойтахти Яман шаҳри Сана мебошад. масҷид бо фармони президенти аввали кишвар Али Абдулло Солеҳ асосан бо пули шахсии худ тақрибан $60 миллион сохта шудааст ва номи ӯро дорад. масҷид бениҳоят зебо аст. 6 манора дорад ва 100 метри баландии манораҳояш мебошад. доманаҳои зебои ороиши маҷмӯаи намудҳои гуногуни сангҳо аз ҷумла базалтҳои сиёҳ ва сурх, оҳаки сафед ва сиёҳ бо тирезаҳои витрежӣ оро дода шудааст. сохтмони ин масҷид соли 2008 ба истифода дода шудааст. масҷид аз маҷмӯи биноҳо иборат аст ки бузургтаринашон барои намозҳо беш аз 27 000 метри мураббаъро дар бар мегирад. толори асосӣ то 44 000 ҷойи намозгузорӣ дорад. масҷиди Бадшахӣ дар миёни асри 17 дар шаҳри Лаҳори Покистон бо фармони ҳокими охирини сулолаи Моғол сохта шудааст. масҷид дар платформаи баланде сохта шудааст ки аз болои шаҳри кӯҳна баланд мешавад. андозаи ҳавлии масҷид 159 ба 527 метр мебошад. масҷид 8 манораро дар бар мегирад. манораҳои масҷид ба 62 метр баробар аст. дар ин масҷид то 60 000 намозгузор метавонад намоз гузорад. масҷиди Ҳасани Ду дар калонтарин шаҳри Марокаши Касабланка ҷойгир буда на танҳо бо миқёси калон, балки бо зебогии худ таассурот мебахшад. манзараи зебои уқёнуси Атлантик мустақиман аз толори бузурги шишагини бино дида мешавад. дар масҷид ҳудуди 105 000 нафар намозгузор намоз хонда метавонанд. масоҳати замини масҷид 9 гектарро дар бар мегирад ва дар масҷид $800 миллион барои сохтмони масҷид сарф шудааст. бузургтарини масҷиди Осиёи Марказӣ дар Тоҷикистон дар майдони 12 гектар замин ҷойгир шудааст. 4 манораи баландиашон 65 метрӣ, гумбази 47 метрӣ, толори бузург, толорҳои хурди намозгузорӣ, китобхона ва утоқҳои сершумор барои ҷаласаҳо иборат аст. дар ин масҷид 100 то 115 000 нафар метавонад дар як вақт намоз хонад. хишти аввали сохтмони ин масҷидро Эмомалӣ Раҳмон соли 2009 дар рӯзҳои таҷлил аз 1310-солагии Эмоми Аъзам пешвои мазҳаби ҳанафӣ гузошта ва моҳи октябри соли 2011 низ аз маҳалли сохтмон дидан карда буд.
дар гузашта мақомот гуфта будааст ки сармоягузори аслии ин масҷиди бузург давлати қатар аст ки танҳо барои сохтмони ин масҷиди бузург $70 миллион ҷудо кардааст ва тоҷикистон ҳам гуфтааст ки барои бунёди ин масҷид $30 миллион дига тоҷикистон додааст. масҷиди истиқлолият Индонезия ё ин ки Истиқлол бузургтарин масҷид дар Осиёи ҷанубиву шарқӣ дар соли 1949 Индонезия истиқлолият ба даст овард ва бо мақсади ин ҳодиса тасмим гирифта шуд ки дар пойтахт чунин як бинои бузурги динӣ бунёд карда шавад. сохтмони ин масҷиди бузург соли 1961 оғоз ёфта ва соли 1978 ба истифода дода шуда. замини масҷид 10 гектарро ташкил медиҳад ва дар сохтмони масҷид $12 миллион сарф шудааст. дар масҷид зиёда аз 120 000 намозгузор метавонад намоз хонанд ва ин масҷид дорои як манора мебошад ки манора баландияш 96 метрро ташкил медиҳад. масҷиди Файсал дар пойтахти Покистон шаҳри Исломобод ҷойгир аст. сохтмони масҷид аз ҷониби ҳукумати Арабистони Саудӣ маблағгузорӣ шудааст. масҷид дар минтақаи зебое ҷойгир аст. мавриди зикр аст ки тарҳи он аз меъмории анъанавии масҷидҳои мусулмонон хеле фарқ мекунад. бештари иншоот дар хайма ба хайма купруки беруна монанд аст. тарҳи масҷид ҳангоми сохтмон норозигиҳои зиёде ба бор овардааст, аммо пас аз анҷоми сохтмон муноқишагарон иқрор шуданд ки хато карданд. масҷиди Файсал тақрибан 300 000 намозгузорро ҷой карда метавонад. дар сохтмони масҷид 130 миллион риали арабӣ сарф шудааст, яъне пули Арабистони Саудӣ. соли 1976 сохтмони масҷид шурӯъ шудааст ва соли 1986 ба истифода дода шудааст. 4 манораи баландияш 90 метрӣ дорад ва замини масҷид 5000 метри мураббаъро дар бар мегирад. масҷиди Набавӣ дар шаҳри Мадинаи Арабистони Саудӣ қарор дорад. дуввум муқаддасоти ислом ба ҳисоб меравад. қабри пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам ҳам дар ин ҷой ҷойгир аст. ин масҷид 600 000 намозгузорро ҷой карда метавонад ва дар вақти ҳаҷ бошад то 1 миллион нафар метавонад намоз хонад. масҷид дорои 10 манораи 105 метра мебошад ва масҷид тақрибан дар солҳои 622 сохта шудааст. якум масҷидест ки дар вақти ҳаёти пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам сохта шудааст. боқимонда раҳбарони ислом васеъ карда муқаддасотро оро доданд. зери гумбази сабз гумбази пайғамбар қабри пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам қарор дорад. санаи аниқи сохтани гумбаз номаълум аст, аммо тавсифи ӯро дар дастнависҳои қадимии асри 12 бозёфт кардан мумкин аст. ду халифаи аввал Абу Бакр ва Умар инчунин дар ҳамин масҷид дафн шуданд. пас аз ҳиҷрат ҳазрати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам дар Ясриб қарор гирифтанд. дертар ин шаҳр Мадина ном гирифт. дар хонае ки баъдан дар он ҷой ба сохтмони масҷид шурӯъ мекарданд ва шахсан худашон пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам дар сохтмон ширкат меварзиданд. тартиби банақшагирии ҳамин бино дар сохтмони дигар масҷидҳо дар тамоми ҷаҳон қабул шудааст. масҷид Ал-Ҳарам аз ҳама бузургтарин масҷид дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. муҳимтарин ва муқаддастарин азизи дини ислом Каъба дар ҳамин масҷид қарор дорад. масҷид дар шаҳри Маккаи Арабистони Саудӣ воқеъ гирифтааст. услуби меъморӣ меъмории исломӣ. бинокор пайғамбар Иброҳим алайҳи салом ва писари ӯ Исмоил алайҳи салом. муқаддасот Каъба. унвон муҳимтарин муқаддасоти ислом. ғунҷоиш 900 000 намозгузор ва дар вақти ҳаҷ бошад то 4 миллион намозгузор. шумораи манораҳо 9. баландии манораҳо бошад 89 метрро ташкил медиҳад. сохтмони масҷиди нахустин дар назди Каъба таърихдонон ба соли 638 қоил донистанд. ҳамчун масҷиди амалкунанда дар соли 1570 маълум буд. дар муддати фаъолияти худ масҷид якчанд маротиба навсозиҳоро аз сар гузаронид ва аз ҳамин сабаб аз симою меъмории биноҳо нахуст асаре кам боқӣ мондааст. дар аввал масҷид Ал-Ҳарам соҳиби 6 манора буд, аммо дар вақте ки дар шаҳри Истанбул масҷиди Кабуд дорои 6 манора шуд, имоми Макка инро ҳамчун таҳқир кардани муқаддасот эълон кард. ягон масҷид дар ҷаҳон набояд ба Каъба баробар шавад. он гоҳ Султон Аҳмад як фармон дод ки дар
ҳамин масҷид манораи ҳафтумро бунёд кунанд. шумо дар канали Live TG қарор доред. тамошобинони азиз, умедворам видеои имрӯзаи мо барои шумо маъқул шуда бошад. ҳатман барои пешрафти кори мо дар видеои мо баҳогузорӣ кунеду фикру ақидаҳои худатонро дар комментария нависед ва видеоро барои дӯстонатон дар имо Одноклассик паделиса кунед то ба мо илҳом меояд ба шумо видеоҳои хубтару беҳтарро пешкаш кунем. боқимонда бо ёди худо бошед ва агар тавонед ҳар рӯз 10 салавот ба пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам бифиристед то аз шафоаташ бенасиб намонед.